салом дӯстон, дар топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ шаби гузашта чанд бозии диданӣ сурат гирифтанд. Мо аз АПЛ оғоз мекунем. Бозии дастаҳои Ливерпул ва Лестер диққати зиёди мухлисонро ҷалб мекард. Брендан Роҷерс бар зидди собиқ дастаи худ рақобат мекард. Ливерпул бошад бояд таъқиби Ман-Ситиро идома медод. Диего Жота нафаре шуд ки вазифаи задани голҳоро ба дӯши худ гирифт. ӯ дар рафти ин бозӣ дубл карда бандаи клуб бо ҳисоби 2-0 дастболо шуд. Акнун бозингари португалӣ бо 12 гол нишонзани дуюми премер-лигаи Англия аст. Имшаб Арсенал ҳам бозӣ дошт. Биёед беҳтараш аз натиҷаи ин бозиҳо алоҳида гап занем. Дӯстон, футболи даставӣ баргашт ва моро тоб рақобатҳои интизор аст. Дар Фаронса ПСЖ кӯшиш мекунад баъди мағлубият дар даври якум аз Рен қасдиашро гирад. Аммо Манчестер Юнайтед дар майдони худ Саутгемптонро пешвоз мегирад. Дар Италия Наполи кӯшиш мекунад ки бо лидери чемпионат Интер қуввоозмоӣ намояд. Челси дар финали чемпионати ҷаҳонии клубҳо дар финал бо Палмейрс рақобат мебандад. Тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Арсенал бо Вулверхэмптон барои зиндаҳои Лигаи Чемпионӣ мубориза мебаранд ва дар рақобати рӯбарӯ дастаи ғолиб гардид ки номи баландтар дорад. Вулверхэмптон бар муқобили топ дастаҳо бозии арзанда нишон медиҳад, аммо бо пирӯзии Арсенал ҳеҷ кор карда наметавонист. Ягона голи ин бозиро Габриэл дар дақиқаи 25 зад. Лондониё корти сурхро хеле дӯст медоранд. Аллакай чанд бозӣ мешавад ки шогирдони Артета аз майдон хориҷ мешаванд. Дар ин рақобат Мартинелли дар дақиқаи 69 бозӣ ба дар шуд. Дар Кубоки Италия Ювентус навбатиашро ба даст овард. Рақиб дастаи Сассуоло буд. Шогирдони Макс Алегри бо ҳисоби 2-1 зафар ёфта ба полуфинали ин мусобиқа баромаданд. Аталанта бошад шармандавор аз ин мусобиқа парид. Бачаҳои Гасперини бар зидди Фиорентина дар майдони худ бозӣ намуд. Флоренсио бе Влаховичам гол зада метавонистааст. Дар ин рақобат онҳо бо натиҷаи 3-2 ва 10 нафара бергамиҳоро шикаст доданд. бозии ҷолиб аз Кубоки Испания рақобатҳои дастаи Атлетик ва Валенсия буд. Дар ин бозӣ фаворит Баско буданд, аммо Валенсия тавонист рақобати хуб кунад. Дар ниҳояти кор дастаҳо бозии якуми полуфинали Кубоки Испанияро мусовии 1-1 ба анҷом расониданд. Акнун финалист дар варзишгоҳи Валенсия Месталия муайян мегардад. Рӯзҳои истироҳатӣ бозам рақобатҳои ҷолиб ба нақша гирифта шудааст ки мо аз натиҷаи он хабар медиҳем. Ҳамчунин дар канали 11 бозингар атрофи ҷолибтарин бозиҳо гап мезанем. Аммо ҳамагон Лигаи Чемпионҳоро интизор ҳастанд ки финали бармаҳал бо иштироки Реал ва ПСЖ ба нақша гирифта шудааст. Мо дар бораи ин бозиҳо ҳам суҳбат мекунем, аммо ҳоло ба хабарҳои дигар таваҷҷӯҳ намоед. Ояндаи Антонио Рудигер то ҳол маълум нест. ӯ худаш дарк накарда истодааст ки корномаашро дар кадом даста идома медиҳад. Гӯи Реал мегӯянд, гӯи Бавария ва гӯи Пари Сен-Жермен ба забон оварда мешавад. Хабари тозатарин дар ин мавзӯъ он аст ки дифогари олмонӣ дар сафи Челси боқӣ мемонад. Гуфта мешавад ки ӯ шартномаи худро бо ин даста тамдид хоҳад кард. Гап сари он меравад ки дар Челси Рудигер мехоҳад маблағи бештар ба даст орад. Шартномаи кунунии ӯ иштиҳояшро қаноатманд карда наметавонад. муҳлати қарордоди ӯ бо Челси тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. То ҳол дар тамдиди шартномааш нофаҳмоиё вуҷуд дорад. Бавария баъд аз он ки Николас Зулиро аз даст дод, ба ҷустуҷӯи ҳимоятгари нав баромадааст. Аз мавсими навбатии мюнхениҳо бояд дар хатти дифои марказ як бозингари сатҳи олӣ дошта бошанд. Агар онҳо дар ҷалби Рудигер муваффақ нашаванд, ҳимоятгарони навро пайдо кардан барои онҳо хеле душвор хоҳад шуд. мушкилии овардани Рудигер ба Бавария дар маблағи талаб мекардаи ӯ. Сайни ҳол аз Челси ин дифоъгар 225 000 фунтро дар як ҳафта талаб мекунад. Агар лондониҳо ин миқдор маблағро ба Рудигер бидиҳанд, пас Антонио бо эҳтимоли зиёд дар сафи аристократҳо мемонад. Челси ҳам дар ин мавзӯъ ба як қарори муайян омада наметавонад. мақсади асосии Челси овардани Жуэл Кунде аз дастаи Севилия мебошад. тобистони соли гузашта лондониҳо кӯшиши ҷалби ҳимоятгари ҷавони фаронсавиро карда буданд, вале муваффақ нашуданд. гуфта мешавад ки Челси тобистони навбатӣ боз талошҳои навбатиро барои харидани Кунде анҷом хоҳад дод. баъд аз омадани Тухел, Антонио Рудигер ба яке аз чеҳраҳои асосии хатти дифои клуби Челси мубаддал гашт. худи Томас Тухел ҳам ҳавасманд аст ки Рудигер карьераашро зери роҳбарии ӯ дар сафи Челси идома бидиҳад. аммо дар ин сурат мутахассиси олмонӣ водор мешавад ки аз роҳбарият хоҳиши холӣ кардани киссаҳояшонро кунад.
дифогари 23-солаи дастаи Ливерпул тренер Александр Арнолд дар маркази таваҷҷӯҳи клуби Реал Мадрид қарор дорад. Флорентино Перес ният кардааст ки барои бозам қавӣ кардани канори рости хатти дифоъ маҳз ҳамин бозингарро ба сафи сафедпӯшон ҷалб кунад. Арнолд бар муқобили Лестер бозии 150-умашро дар Премер Лигаи Англия гузаронд. Ӯ ва Робертсон аситояшон дар чемпионати Англия аллакай аз сад зиёд шуданд. Реал мехоҳад яке аз элементҳои асоситарини механизми клубро канда ба Мадрид барад ва аммо ин корро анҷом додан хеле душвор мешавад. Метавон бо чанд омил ин гуфтаҳоро тасдиқ намуд. Якум, Арнолд бо тамоми ҷону қалб Ливерпулро дӯст медорад ва аллакай шартномаи навро бо ин даста имзо намуд. Ин ҳам нархи ӯро қимат мекунад ва ҳам эҳтимоли рафтанашро кам месозад. Дуввум, идеали Арнолд собиқ капитани Мерсайдиҳо Стивен Ҷерард мебошад. тавре мо дар хотир дорем Стиви Ҷи ягон маротиба аз Ливерпул ба дастаҳои дигари аврупоӣ нарафта буд. Ҳатто қиссае ҳаст ки ҳангоми бозиҳои мунтахаби Англия футболбозони дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Челси ҳар яке дар алоҳидагӣ ба зону афтида зорӣ карданд ки Ҷерард ба сафи онҳо гузарад. Аммо Стивен дар лаҳзаҳои душвортарин ҳам Ливерпулро тарк накард. Тренер Александр Арнолд ҳам зид нест ки роҳи тай кардаи Ҷерардро паймояд. Мақсади Перес хеле рӯшан аст. Карвахал сол то сол ҷавон намешавад. Мо чандин маротиба дидем ки ба ҳангоми осеби ӯ Васкес, Начо ва дигарон мавқеашро мегирифтанд, вале дар Мадрид ягон нафаре нест ки дар канори рости хатти дифоъ баробар бо Дани бошад. аз анҷоми соли 2021 аллакай қариб 1.5 моҳ паси сар шуд. То ҳол ҷоизаҳои ба дастовардаи бозингарони беҳтарин барои соли гузашта дар баҳси омма қарор доранд. футболбози полшагии Роберт Левандовски дар соли милодии 2021 аз тарафи пойгаи IFFHS 4 ҷоизаро аз худ кард. Созмони байналмилалии таърих ва омори футбол ба ҳуҷумкунандаи дастаи Бавария чунин ҷоизаҳоро дод: беҳтарин бозингари сол, беҳтарин бомбардир дар лигаҳои топ, беҳтарин нишонзани соли милодӣ, беҳтарин нишонзан дар мусобиқаҳои байналхалқӣ. ин натиҷаи таърихӣ ба ҳисоб меравад. аз соли 1987 то ин ҷониб ягон футболбоз дар олам аз тарафи ин созмон беш аз 2 ҷоизаро нагирифта буд. ҳатто Криштиану Роналдо ва Лео Месси танҳо 2 ҷоизавӣ аз тарафи IFFHS гирифта буданд ки ба солҳои 2012 ва 2014 рост меоянд. аввалин футболбозе ки 4 ҷоизаро аз тарафи IFFHS гирифт ман шудам. бояд иқрор шавам ки бароям ин мояи ифтихор мебошад, ишора кард Левандовски. баъд аз ин хабар мухлисон боз ноадолатии соли 2021-ро ба хотир оварда ба баҳси мунозира пардохтанд. як қисми онҳо мегӯянд ки ғайр аз Франс футбол дигар ҳамаи сомонаҳо ва пойгоҳҳои маъруфтарини варзишӣ ҷоизаҳоро ба Левандовски доданд. танҳо тӯби тиллоро Лео гирифт ки ин ноадолатии аср буд. қисми дигарашон натиҷаҳои баъди Бавария дар Лигаи Чемпионҳо ва мунтахаби Полшаро дар Евро мисол оварда мегӯянд ки Месси бо сабаби гирифтани Копа Америка ва натиҷаҳояш дар дохили Испания арзандатарин номзад буд. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.